Салом, тамошобинони азиз. Мо дар толори бачагонии Китобхонаи миллии Тоҷикистон қарор дорем. Маҳфили телевизионии адибони навраси телевизиони Баҳористонро оғоз мекунем. Ба маҳфили мо Оиша, толибаи синфи ҳафтуми мактаби рақами 48 шаҳри Душанбе, як ҳикоя овардааст. Оиша ҳикояшро мехонад, мо бо диққат гӯш мекунем ва ҳар кас як ҷиҳати беҳтари ҳикоя ва як нуктаи бисёр муҳими аҷоиби ҳикояи Оишаро ба мо мегӯяд ва албатта, агар илоҷаш бошад, як-ду маслиҳат ба Оиша пешниҳод мекунад, ки ҳикояшро беҳтар кунад, такмил диҳад. Ман анъании маҳфилро бори дигар таъкид мекунам. Вақте ки Оиша ҳикоя мехонад, ҳама бо диққат гӯш мекунем. Вақте ки мо фикру андешаамонро вобаста ба ҳикояи Оиша баён мекунем, Оиша сабр мекунад ва қайд мекунад дар дафтараш, то ки ҳикояшро ислоҳ кунад. Ҳар кас ки ҳикоя менависад, ҳар касе эҷод мекунад, албатта хато ҳам мекунад, ман ҳам аз ҷумла. Барои ҳамин, вақте ки хатою камбудии ҳикояи, афсонаи, шеъри моро мегӯянд, мо бояд наранҷем, баръакс, мо хурсанд бошем ва ҳар ҳамон адиб адиби хуб мешавад, адиби машҳур мешавад, адиби муваффақ мешавад, ки аз эроду маслиҳати дигарон наранҷад. Марҳамат, Оиша. Дӯстро бо суду зиён имтиҳон кун. Писараки сарватманде буд, номаш Насим. Ӯ дар оила ягона писар буда, рафиқони бисёре дошт, аммо ӯ намедонист, ки дӯстонаш нониянд, на ҷонӣ. Ӯ инро баъдан фаҳмид. Боре дар дарси физика писараке бо номи Комил ба тахтаи синф баромад ва формулаеро навишт, ки ҷобаҷогузории формула нодуруст буд. Насим ва рафиқони ӯ ба ҳоли ин писарак хандиданд. Писарак аз оилаи ронанда буд ва дар оила чор фарзанд буданд: як духтару се писар. Рӯзе падари Насим аз бемории саратон аз дунё гузашт ва сарватмандии онҳо ба оҳиста оҳиста ба камбағалӣ мерасад. Дӯстро бо суду зиён имтиҳон кун, гуфтаанд бузургон. Рафиқони Насим аз наздаш дур мешаванд ва ягона ҳамдаму ҳамроз ба ӯ аз дӯстонаш танҳо Комил мемонад. Ӯ аз корҳои кардааш нисбат ба Комил узр мехоҳад ва ӯро дӯсти худ интихоб мекунад. Офарин, Оиша. Ҳикояе ки Оиша барои мо хонд, «Дӯстро бо суду зиён интихоб кун», ман бо диққат гӯш кардам ва ду чизи хуб дидам дар ҳикояи Оиша ва ду маслиҳат ҳам тайёр аст. Яъне ман ҳамин қадар фурсат ёфтам, ки ҳамин чаҳор чизро дар дафтари худ қайд кунам. Ман бовар дорам, ки шумо ҳам чизе дар дафтаратон навистед. Ва кӣ мехоҳад, ки аввал баландгӯякро ба даст бигирад? Марҳамат, Толиб. Оиша бисёр ҳикояи хуб навиштааст, зеро бисёр дар рӯзгори мо, мутаассифона, бисёр шахсоне ҳастанд, ки аз сарвати худ мағрур шуда, дигар шахсонро дигар гӯё ки намебинанд. Ва як нуқтаи хубе дар ин ҳикояи Оиша аст, ки вай панду андарзи бузургонро низ истифода кардааст. Ва як нуқтаи дигар аст, ки Оиша бояд онро ислоҳ кунад. Оиша дар он дар ҳикояаш навиштааст, ки падараш ногаҳон аз касалии саратон вафот кардааст. Бояд дар аввали ҳикоя мегуфт, ки падари Насим бемории саратон дошт, чунки ҳамон хонанда яке якбора дар ҳайрат намонад, ки чӣ хел яку якбора аз касалии саратон падараш вафот мекунад. Бояд дар аввали ҳикояаш нависад, ки масалан онҳо сарватманд буданд, вале падари Насим аз касалии саратон азият мекашид. Ҳамин, Толиб, сарватманд будан бад аст? Сарватманд будан хуб аст, вале сарватманде бояд бошӣ, ки хоксор бошӣ. Яъне аз сарват, аз сарватмандии худ мағрур нашавӣ ва аз худ наравӣ. Хуб, боз ки чӣ мегӯяд? Дар ҳикояи Оиша ҷумлаҳои мукаммал ва пурраро мушоҳида кардан мумкин буд, чунки вақте ки ӯ ҳикояҳояшро мехонд. Шунаванда хуб ҳис мекард ва ҷумлаҳоро хуб мефаҳмид. Ва ҷое ки ба ман писанд омад, аз панду насиҳатҳои бузургон истифода бурд ва масалан он калимае ки суду зиён, аз калимаи суду зиён истифода бурд, ба ҳикояи ӯ услуби бадеии дигареро зам намуд. Ман ба Оиша чунин маслиҳат доданиям, ки дар ҳикояи худ ягон моҷарореро ҷой медод, ки боз метавонист ҳикояаш шавқовартар гардад. Дуруст аст, Садаф, мо қариб ҷони гапро гуфт. Яъне дар ҳикоя бояд ягон моҷаро бошад, ягон мушкилот бошад. Шарт нест, ки моҷаро бошад, яъне ду се нафар нишинанд ё ба ҳам вохӯрда моҷаро кунанд, баҳсу хархаша кунанд. Ягон мушкилот бошад, андак хонанда як хонда ба ҳаяҷон ояд, хавотир шавад, баъд чӣ мешавад, баъд ҳамин мушкилӣ чӣ хел ҳал мешавад, бартараф мешавад гуфта андеша кунад. Ана ҳамин чиз дар ҳикояи Оиша андак кам тасвир шудааст. Агар Оиша ба ҳикояш ягон хел мушкилӣ медаровард, хуб, боз ҷолиб мешуд. Лекин Садафмо дуруст қайд кард, гуфт, ки ҷумлаҳои Оиша бисёр солим ҳастанд. Маълум, ки китоб мехонад. Баъзе калима, баъзе ибора ва ҷумлаҳое овардааст, ки бисёр ба маънӣ пурқувват ҳастанд, маънидор ҳастанд. Хато дар ҳикояи Оиша камтар ба назар мерасад. Ташаккур, Садафон. Боз ки чӣ гуфтан мехоҳад? Марҳамат, Ҷамила. Ба ман номи ҳикояи навиштаи Оиша хело писанд омад, ки гуфтааст: «Дӯстро бо суду зиён интихоб кун». Ин номи ҳикояш ба ман хело маъқул шуд. Ва дар ин ҷо як хатогие навиштааст, ки аз бемории саратон мемирад падараш. Агар мешуд, нависад, ки аз як бемории ранҷ кашида мемирад, бозам беҳтар мешуд. Дар ин ҷо кас бемории саратонро намеовард ва мегуфт, аз як бемории ранҷ кашида мурдааст, боз беҳтар мешуд ҳикояш. Яъне ки бисёр даҳшатангез аст, даҳшатнок аст ин бемории саратон. Дар ҳикоя бале, ба назарам камтар. Хуб, ташаккур. Се фикри дугонаи дӯстони Оишаро мо гӯш кардем. Худи Оиша акнун чӣ фикр дорад дар бораи ҳикояаш, баъд аз он ки инҳо ин қадар маслиҳат доданд, эрод гирифтанд? Худат ба ягон хулоса омадӣ? Ҳикояро такмил медиҳӣ ё мепартоӣ? Ман аз гуфтаҳои ҳамқаламони худ розӣ ҳастам ва кӯшиш мекунам, ки гуфтаҳои онҳоро иҷро намоям. Ҳикояи Оиша якчанд чизи хуб дорад. Аввалин, ки ҷумлаҳояш хуб, дуюм, бисёр кӯтоҳ аст, сеюм, дар бораи дӯстӣ дар ин ҷо баҳс меравад ва ин ҳатман як масъалае, ки мо ҳар рӯз бо ин сарбасар мешавем, бо ҳамин мавзӯъ, барои он ки мо ба мактаб меравем, дар мактаб, дар кӯча, дар ҳавлӣ, дар хона ҳамеша дар ҳамроҳи ҷамъият, ҳамроҳи дигарон ҳастем ва дӯст барои мо дар кор аст. Ман ҳам фикри шуморо ҷамъбаст карда, бо баъзе андешаҳои худамро илова карда, ба Оиша гуфтан мехоҳам, ки шумо ҳам албатта нағзакак дар хотир доред, тамошобинон ҳам бояд дар хотир доранд, ки ҳамин номи асар бояд кӯтоҳ бошад. Масалан, бибинед, ҳамин номҳои мо кӯтоҳ кӯтоҳ аст: Оиша, Сарвиноз. Воқеан, вақте ки мо номи Сарвинозро ба забон гирифтем, мехоҳам ду даҳан дар бораи ин духтаре, ки бисёр донишманд, доно, китобхон, ҳам ба шумо, ҳам ба тамошобинон нақл кунам. Сарвиноз дар литсеи рақами дуи ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе таҳсил мекунад, дар синфи панҷум мехонад, бисёр китобхону китобдӯстдор аст ва мо даъват кардем, ки боре дар маҳфили мо ҳузур кунад ва эссеҳои бисёр аҷиб нависта, дар озмуни ҷумҳуриявӣ ҷои чандумро ишғол кардӣ? Ҷои сеюмро ишғол кардааст. Ва мо бовар дорем, ки дар мин баъд ба маҳфили мо меояд ва баъзе эссеҳояшро мехонад ва мо шояд ба навистани эссе ҳам машғул шавем, барои он ки навистани нақли хаттӣ, иншо ва эссе бисёр кори аҷиб. Дар айни замон мушкил ҳам ҳаст. Агар эътибор диҳед, дар ба ҳар мактаб раведу ба бачаҳо ягон мавзӯъро диҳед, гӯед ки дар ҳамин мавзӯъ эссе нависед, ҳама як хел менависанд. Чӣ хел кардан дар кор, ки иншо, нақли хаттӣ ё эссеҳои мо рангоранг шаванд? Ва ман дар ягон маҳфил албатта боз Сарвинозро даъват мекунем ва эссеҳои аҷиби ӯро мо мехонем, бо дар бораи эссеҳои Сарвиноз гап мезанем. Хуллас, саволи ман интар буд, ки ҳамин мо номи кӯтоҳ дорем: Азиз, Оиша, Сарвиноз, Садафмо, Ҷамила, Фараҳноз ва ғайра. Ҳамин номи асар ҳам як ё ду калима бошад. Мегӯянд, як писарак номе дошт аз 20 ё 30 калима иборат ва боре ба чоҳ афтод ва як нафар дид ва ба падари ҳамин писарак хабар бурд. Аввал номи писаракро чанд дақиқа гирифт, гуфт ки писари шумо фалонӣ, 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 фалонӣ. Баъд дар охир омад, гуфт ки ба чоҳ афтод. Ин албатта як латифа ҳаст. Инчунин маъно дорад, ки ҳам сухан, ҳам номро кӯтоҳаш хуб аст. Аз ин сабаб Оиша бояд номи ҳикояшро чӣ кор кунад? Кӯтоҳ кунад. Баъд дар ҳикояи Оиша боз як чи намерасад: гуфтугӯ, муколама. Бачаҳои азиз, вақте ки асар менависед, дар асари шумо қаҳрамонҳо бояд гап зананд. Шумо нагӯед, ки вай ба бом баромад, аз бом фаромад, ба чи чоҳ фурӯ рафт, ба сари кӯҳ баромад, парвоз кард, нишаст, хӯрд, хоб кард. Ин хел не, намешавад. Дар ҳамин мобайн бояд гуфтугӯ ҳам шавад. Ман тавсия медиҳам, ки ба шумо ҳикояҳои нависандаи бисёр машҳури рус Николай Носовро хонед. Мана Садафмо, мо пеш аз маҳфил гуфтугӯ кардем, Садафмо бисёр китоб мехонад ва қариб нисфи ҳикояҳои Николай Носовро хондааст. Дар аз ҳамин ҳикояҳои Николай Носов мо навистани истифода ва навистани гуфтугӯ, муколамаи қаҳрамонҳоро ёд мекунем. Кашапазии Миша ё Нодонхӯҷа дар моҳ, метро ё кулоҳи зинда ба забони тоҷикӣ ҳам тарҷума шуданд. Агар ҳаминҳоро хонед, бисёр аҷиб мешавад. Дар ҳикояҳои худ ҳамин мурд, вафот кард, гарданаш шикаст, миёнаш шикаст, хуншор шуд, тир хӯрд, сарашро аз танаш ҷудо карданд, ҳамин гапҳоро, ҳамин хел манзараҳоро тасвир накунед. Магар кам аст мавзӯъ? Маҳбуба Неъматзода як ҳикояи хурд как дорад баробари ҳикояи Оиша. Як бача аз замини чизеро гирифта ба кисааш меандозад ва ҷӯраш мепурсад, ки чӣ ёфтӣ? Танга ёфтӣ? Мегӯяд, ки не, чизе ки ман ёфтам, аз танга ҳам қиматтар аст. Мегӯяд, ки пас ту, мегӯяд, 1 сомонӣ ёфтӣ? Мегӯяд, ки не, аз 1 сомонӣ ҳам қиматтар аст. Пас мегӯяд, ки ту гӯшвори Сарвинозро, ки дирӯз гум кардагӣ буд, ту ёфтӣ, тилло ёфтӣ? Мегӯяд, ки не, ин чизе ки ман ёфтам, аз тилло ҳам қиматтар аст. Ва аз кисааш чӣ бароварда нишон медиҳад? Дуруст аст, ман Умед гуфт: нонреза. Як нонреза, воқеан нон аз тилло ҳам қиматтар аст. Агар ба ягон ҷое одам афтад, ки якта нон дорад, як сандуқ тилло, ҳамин нонро нахӯрад, аз гуруснагӣ нобуд шуданаш мумкин аст. Вақте ки аз гуруснагӣ нобуд мешавӣ, як сандуқ тилло чӣ дар кор аст? Барои ҳамин баъзан як коса, як пиёла обро ба қимати зар фурӯхтаанд. Оиша, ман бовар дорам, ки ин маслиҳатҳоро ҳам дар ҳикояи худаш истифода мебарад ва ҳикояро такмил медиҳад ва дар маҳфилҳои дигар мо боз мебинем, ислоҳ мекунем. Бори дигар шояд ки ислоҳ кардан лозим меояд. Оиша наметарсад, ман мешиносам Оишаро, нағз мешиносам, такмил медиҳад ва ҳикояи ӯ, ман бовар дорам, ки баъди ду се маротиба такмил ёфтан қобили чоп мешавад. Мо ба Оиша муваффақиятҳои эҷодӣ, аз ҷумла ба шумо ҳам, ба тамошобинони азизам, ба бачаҳои эҷодкор муваффақият металабем. Саломат бошед, тамошобинони азиз, то вохӯрии дигар.